Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза ба қачаҳакҳои 4-5 моҳаана, ғиноҷинакҳово 5-6 моҳаан бародаро, хуби хуб то 8 моҳа имқайян бародаро, бо қачав ғиноҷинчакҳо ёш ёшанд. Ҳатман видеонаворо то охир тамошо кунед. Як дона лайка барои пешравии канали мо биҷиқеву дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед. Аз шумо ҳамиқа хоҳиш, як комментария бинависед. Иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем, ки бародарои ғарибами шумо тамошо кунед ва роҳат кунед. Худо нигаҳбонту бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экран бародаро. Ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгириётон. Инаи биқачай яксола шидагинем, 6-7 моҳай, 4000 сомониш мегӯяд. Бозорда 3400 чанд додагиш нест, нархша 4000 сомонӣ мегӯяд. Биқача ёша. Иша чанд? Иша 2900 чанд додагиш нест. Шумо чанд чӣ мегира? Чанд чӣ мегӯя кайра худа? 3500 мега, бозорда 2900 чанд додагиш нест. Ишам биқачая? Биқача ишам бародаро. Хайро гова мегӯям. Бо савдо мешавад. Иша 4000 мега, уша 3500. Арзон шуда. Инаи биқара 4000 сомонӣ мегӯяд. Биқаи калона 4000 сомонӣ. Иша ин майдаш чанда яка? 2800 мегӯяд иша. 2800 сомонӣ. Уша 4000 сомонӣ. Ин модаша чанд яка? 3300 модара мегӯяд. Таҷи харидо. Не, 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 хуб нест. Айби акама не? Гуфтамон бозор уяли, гуфтамон ки бачаҳо суда тамошо мекунанд. Не медонам унҷа. Ина бародаро, ғиноҷинак нархша 3000 сомонӣ мегӯяд. Ғиноҷинак нархш 3000 сомонӣ. Ин бозор ягон нарх шикара кард? Бозор чанд шикар? Бозор 25 кард. Бозорда 2500 шикар додагиш нест. Интернетда парта хонаш, права хонаш ачид. 2500 бозор кардани надодагиш нест дақиқа. 3000 сомониш меда нархша. Ина бародаро, биқача ёшак чанд гуфти нархша? 3000 сомониш. Бозор чанд шикар? То 2300. То 2300 бозор кардиша додагиш нест. 3000 сомонӣ нархаш, то 2300 канаш додагиш нест. Биқача ая? Мода ғиноҷинаи 3000 сомониш мегӯяд. 3000 сомониш мегӯяд, акам 2400 шикарайса надодайс ҳасташ, 2500 мегӯяд ҷои бешидагиш. Ғиноҷин рӯш сифед 2400 шикарайса надодайс ҳасташ. Ина бародаро, гусалаи ғиноҷинай, ғиноҷинчаҳай 2600 сомониш мегӯяд. 2600 сомониш мегӯяд. Оли бол бад. Чанд бозор чанд шикар? Бозорда 2350, 2300 шикар додагиш нест. Ғиноҷинак ёша. Ина бародаро, ин ғиноҷина ё биқача? Биқача. Уш ғиноҷина? Инаи биқачаи бародаро. 4.5 содем, 4 кар содан шуд. 4.5 сомониш мега, бозорда 4000 шикан додагиш нест. 4 кар нест. Бозорда 4000 4.5 мега, бозорда 4000 шикан надодайс ҳасташ. Биқача ёша. Иш ғуноҷинай. Иш ғуноҷин 26. 2600 сомон. Бозор чанд шуд? Бозорда 2600 набудааст. 2600 мега, бозорда 2600. Лайкора биҷақе буба. О, ина бародарон мега лайкора биҷақе. Лайкора гап гап лайкора. Борон борида иқад нарх хамида. О, имрӯз ростига борон боридаге, нархҳо пурмадаги, ягона қимат. Бахшиш ака. Бахшиш ака пота задам. Ина бародаро ғуноҷинак ё шакай. Чанд гуфти ира нарх? 34 3400 сомонаш мега. Бозорда 3100 кан додагиш нест. 3400 сомон. 3400 сомон, бозорда 3100 кан додагиш. Инаи бқай бародаро 5500 сомониш мега. Вегаҳда мешава. Харидор боша биё бугӯ ина. 5500 сомониш. Бозор чанд шка? Бозор чанд шка? Бозор то 48 49 ака. 4800 4900 бозор кай самиш нест. 5500 сомониш мега. Ина бародаро бқа бқай сиёҳ сафед. Чанд гуфти нарх шака? 5300 мега. Бозор чанд шка? 49 48 шкайсам додагиш нест. 5300 мега табития ошиша. Бародаро бқай ёшак 5300. Ина бқачай бародаро 3500 сомониш мега. Бқача ё шакай 3500. И бозор чанд чарака? 32 3200 бозор кайс астеш додагиш нест. 3500 сомониш мега. Ина бародаро ғуноҷинакай. Ира чанд гуфти? 2500 сомониш мега бо савдо мешавад. Ира бозор чанд карака? Бозор аки ҳар чи кайсанша 2500 сомониш мега. Бозор ҳар чи кайсанаш бахилон кам бадай надодааст. 2500 сомон. Инаиш бародаро бақачай. Иша чанд гуфти? 4200 бо муомила дора. 4200 сомониш мега бо савдо мешавад. Инам бозорда ҳар чи кайсанаш кам бадай русида надодааст асташ. 4200 сомон нархаш бақача.